донишгоҳи миллии Тоҷикистон маркази бузурги илмию таълимӣ ва фарҳангии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта дар баланд бардоштани маърифату худшиносии миллӣ, ифтихори ватандорӣ ва тарбияи кадрҳои баландихтисос мақому манзилати хоса дорад. Ин нукта имрӯз зимни супоридани дипломҳои аъло ба хатмкунандагони донишгоҳ аз ҷониби роҳбарияти Донишгоҳи миллии Тоҷикистон иброз гардид. Таъкид гардид ки Донишгоҳи миллии Тоҷикистон маркази бузурги таълимию илмӣ дар омода намудани мутахассисон барои соҳаи гуногуни иқтисодиёти кишвар саҳмии арзанда дорад. Гуфта шуд ки донишгоҳ дар самти татбиқи сиёсати маърифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешсаф мебошад. дар идома таъкид шуд ки намунаи дипломҳои донишгоҳ ҷавобгӯ ба меъёру талаботҳои байналмилалӣ мебошад. хатмкунандагони факултетҳои тиббию фармасевтӣ чун анъанаи неки соҳаи тиб савганди садоқат ёд намуданд. дар идомаи чорабинӣ ба беш аз 370 нафар хатмкунандаи донишгоҳ ки давраҳои таҳсилро бо баҳои аъло ва интизоми намунавӣ ба анҷом расонидаанд дипломи аълочӣ дода шуд. ёдовар мешавем ки дар тантанаи супоридани дипломҳои аъло раёсати донишгоҳ ва волидайну наздикони хатмкунандагон иштирок намуданд.